Лове Корвон. Паҳ, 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 ҳаловат бурдем, кайф кардем. Корвон Сити. Ва ҳамамон медонем, ки дар ҳамин Тоҷикистон ай ҳамада бозори арзон Корвон ай. Салому дуруди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли ғарибон. Метро Водный стадион. Албатта, барои чи ин метроро ман ба шумо гуфтаистам, ки ширкати Муҳиддин дар ҳаминҷо офис доранд. Марҳамат, дар ин метроро меоед, шуморо мегиранд. Гузаштани граница дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Дӯстони азиз, дар хизмати шумоанд. Солҳои зиёде ки рафтуомад доранд, албатта ки шиносошонам бисёр аст. Чӣ хеле боша набошад, занг бизанед, маслиҳат бипурсед, албатта ки ба шумо кӯмак мекунанд. Дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин, метро Водный стадион. Паҳ, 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 ҳаловат бурдем, кайф кардем. Ина Душанбе, Корвон. Ина ман рости гап чорум этажа мошина ҳами тавош додам, та чорум этажа биромадам. Ина ҳоли ба шумо да нишон метавам. Ина, бародаро, ина бибинед, ина Ватанҷона бибинед, Ватанҷон. Ина Душанбе. Ина ма чорум этажа, ҳами стоянкае ки мегум, ина чорум этаж даем. Ина, бародаро, ин ободиро бинед, кайф кунед. Ина ина, бародаро, ина, бародаро, чор этаж парковка дорем. Ина, ина ҷурам тамедрои боз мефаҳмем. Ман рости гапа бигӯм, наёмадам ягон бор иҷаш. На бозори Корвон ҳози ку мебинем, киҷо дай, чӣ гапа, чӣ хелия, чӣ хелӣ медроям иҷа. Сигнал додам, иҷа ба фикр кор намекунад. Камтарак ҳамҷаш худам изо кашидам, пиёда пиёда ро мошин қади рафта истодам, ки гуфтан инҷа подземный хати рост мехами, то подвала мери. Мақсад инҷа мебинем. Хоп, инҷа қим лифта ҳозир подвал, ҳама бытовой техника, мақсад кондиционер, халадан иҷаш хеле будай подвалаш. Бачаҳо, ина подвал ки фуромади, рост ҷои бытовой меомадай. Мақсад ҳама чи қонуну қоидааш қати ҳай то ҳамус. Ина, дӯсто, Корвон. Ҳаловат стоянкамон. Ина, ина Корвон, ҳамиша то поёнат кайф мекунӣ, кайф. Тамоми намуд супермаркетҳо, тамоми намуд ҳама чиш ҳаст. Ва ҳамамон медонем, ки дар ҳамин Тоҷикистон ай ҳамада бозори арзон Корвон ай. Оптом бозору дигаву дигааш, ҳамин ай кушодашавиш мара дар ёдам аст. Ҳаминҷа ҳамин соле ки ҳамин Корвон ҳушидага, мара дар ёдам аст. Мерам, миём. Рости гап, 3 сол буд омодагӣ набудам. Медорем, як ҷоя тамошо мекунем, рафтем. Ина, дӯстони азиз, болоро магазинҳои Элегант мегӯянд. Ҳамин тараф даем мо. Ина зур айда, вақте бозор меи, ҳама хирсандам, ҳама хирсанд. Чанд рафиқҳоро дидем, шиносҳоро дидем, ҳама хирсанда дар бозор. Ина, дӯстони азиз, Корвон шаҳр, Корвон Сити мегӯянд, Корвон Сити. Ина ободиро бинед, ободӣ ватана бинед, ободиро ира тамошо ку, ҳаловат бумад то ҳамун поёна, намихел ба дараҷаи олиш. Хайна ки нав ҷои гап омад, гап мезанем. Ҳамин ҳама ҷошам дидем, Москвара, мақсад тамоми шаҳрҳо, тамоми ҷоро рафтем, Ӯзбекистонаму. Лекин бозор ранги ҳамин бозор ман надидем. Самарқандам бозор шуда будем, ҳама ҷо будем, худтон дидем, бо тамошо кардагӣ. Мақсад ранги ҳамин бозор, ранги Корвони худмон нест. Ин Корвон ма чӣ хеле гуфтам, ай кӯдаки ман, вақте кишидак, ман ай донишҷӯӣ медонам Корвона. Саховата, мақсад ки ҷонони таҳораи подвалоро мебинед. Ира биёен, худтон бо чашмотон бибинед, баъд бовар мекунед. Бовар ки кайф кардем, бовар то ҳамун поёнат. Ҷон парванда медурем. Карт парванда. Исмаш бо адиана тиллобозор мегӯям, ҷои тиллобозор. Ҳама тиллобозоре тамошо ки, кайф. Ҷонон, ай ҷонон. Хай, чӣ гуфтем, инҷаша дига ҷои гап нест. Мирӯем. Барра ҳама тиллобозор. Барра. Ба мағозаи бижутерияҳои арзон мо ба шумо имконият медиҳем, то ороишоти зеборо, ки ба ҳар яки шумо зебанда аст, бо нархи арзон дастрас намоед. Нархи бижутерияҳои мо аз 1 то 3 сомон. Марҳамат ба мағозаи бижутерияҳои арзон. Гап нест, хоҳарҷон. Медонед, медонед, хита оро туро метидам барои хонумо, барои бонуво. Лове корвон. Не, бародар, корвонро бинед. Хеле як метр дар омадам, тамоми намуди қолино, тамоми намудаш ина. Ман чӣ гуфтанем, ҳазор раҳмат ҳамин раисҳои ҳамин бозор, ки ҳами хел ободӣ мекунанд баҳри мо савдогаро шуда. Раҳмат, худованди бузург. Дуо мекунем, ҳаматон даст ба дуо бардоред, омин бигӯен. Ай ҳафт ҳашт дуо як дуош қабулай. Худованди бузург инам тиҷораткорои моро, савдогарои моро баракати дунё бития, ризқу рӯзӣ фаровон бития, анами хеле ватана обод бигардонанд. Ҳазор ҳазор раҳмат барои ободкунои анами бозори Корвон. Аллоҳу акбар. Худованд нигаҳбонтон бошад, зинда бошед. Тамом, дига ҷои гап нест. Не, Корвон Ситира, бачаҳо, ободии ватан. Хай, шукри худо, даромадем, ҳама ҷои бозори Корвонро гаштем. Ака, ман ҳама ҷошо ба навор гирифта натонистем баҳри шумо. Ҳама аст, ки ака бародаро бисёр буданд, мақсад бачаҳои ёш, салому алейкум, исусу. Мақсад ҷои тоқа тоқа будем, ҷое ки ҳамин чӣ буд, ҳамаша ба навор гирифтем, ина пешкаши шумо гардондем. Боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Исиша ака хитон биёед, ба чашмотон бибинеду кайф кунед, ҳаловат бибаред. Дар ҳақиқат обод, зебо, арзон. Бозори Корвон дар хизмати ҳамаи халқи рӯи дунё.